ярмаркаи фурӯши ниёлҳои мевадиҳанда, ороишӣ, сояафкан, кӯчати гулҳо ва тухми зироатҳо тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода бо мақсади таъмин намудани сокинон, корхонаву ташкилот ва хоҷагиҳои хурду миёна бо ниёлҳои мевадиҳанда ва гулҳои рангоранг доир гардид. дар ин чорабинӣ корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии ниҳолпарварӣ, корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ нави тухми гулҳоро ба намоиш ва фурӯш гузоштанд. бояд гуфт ки қисми зиёди ниёлҳо аз хоҷагиҳои деҳқонӣ ба номи Кенҷа Назиров, стансияи санҷишии минтақавӣ, боғи Сомон ва боғи Ватан ба ин ярмарка оварда шуданд. деҳқонони ҳамаи ин хоҷагиҳо шуғли асосияшон ниҳолпарварӣ мебошад. ҳангоми суҳбат деҳқонон иброз намуданд ки онҳо имкон доранд шаҳру ноҳияҳои минтақаи Ҳисорро бо ниёлҳои мевадиҳандаву ороишӣ, тухми зироатҳо ва гулҳои рангоранг таъмин намоянд. имрӯз мо дар шаҳри Турсунзода иди садаро ҷашн гирифта истодаем ки имрӯз мардум боя шукӯҳу шаҳомат иштирок доранд. зиёда аз 50 намуди ниҳолҳои дарахтҳои сояафкан ва мевадиҳанда ва дигар намуди гулу бутаҳо ва зироатҳои кишоварзӣ ба мардум бо нархи арзон пешкаш карда шудааст. хеле ки муҳтарам ҷаноб оли дар паёми навбатии худ қайд карданд, зиёд намудани боғу токзорҳо. бо ин мақсад мо дар инҷа фурӯши ниҳолу дарахтҳо, ярмаркаи фурӯши ниҳолу дарахтҳоро ташкил кардем ки мардум аз ин дар назди хонаҳошон ва дар заминҳое ки дар ихтиёр доштаашон чунин намуди дарахтҳоро шинода барои боз ҳам сарсабзу хуррам гардонидани тоҷикистони азизамон саҳми арзандаи худро гузоранд. кормандони корхонаву ташкилот, ҷамоату деҳот ва сокинони ин минтақаи кишвар аз ташкили чунин ярмарка қаноатманд буда ниёлҳои мевадиҳанда, ороишӣ, сояафкан, кӯчати гулҳо ва тухми зироатҳоро харидорӣ менамоянд. тибқи нақшаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода чунин ярмарка минбаъд низ гузаронида мешавад. ярмаркаи фурӯши ниёлҳои мевадиҳанда, ороишӣ, сояафкан, кӯчати гулҳо ва тухми зироатҳо дар шаҳри Турсунзода аз ҷониби ҳакамон баҳогузорӣ карда шуда, дар ҷамъбаст иштирокчиёни ин чорабинӣ бо ифтихорномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода қадрдонӣ карда шуданд.